ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. имрӯз пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 324 маълум шуд ва ҳозир пешкаши шумо мекунем. пулҳои коркардаи Ҷейсон Гейҷи $2 млн $892 000. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Пэдди Пимблет бошад $1 млн $532 000. пулҳои коркардаи Шон Омели $1 млн $21 000. пулҳои коркардаи рақиби ӯ Сонг Ядонг бошад $512 000. пулҳои коркардаи Умар Нурмагомедов $355 000. пулҳои коркардаи рақиби ӯ Дэвисон Фигиредо бошад $240 000. хотиррасон мекунем ки ин маълумоти 100% нест, чунки UFC пулҳои коркардаи ҷанговаронашонро намегӯянд. ин маълумотро дигар сомонаҳои хориҷӣ нашр мекунанд. чемпиони муваққатии вазни сабуки UFC Ҷейсон Гейҷи баъди шикаст додани Пэдди Пимблет фикрҳои худро оиди ӯ ҳамчун рақиб баён кард. ман медонистам ки ӯ таслим намешавад. ӯ аз он шахсоне нест ки таслим мешаванд. ман ягон маротиба дидагӣ нестам ки ӯ шикаст хӯрда аз муҳориба даст кашида бошад ва хушбахтона ман дар оғози муҳориба муваффақ шуда тавонистам. ман мефаҳмидам ки дар оғози муҳориба бояд боварии ӯро камтар кунам, чунки ӯ ба худ сахт боварӣ дошт. вақте ки ман дохили октагон мешудам, ӯ бо таваҷҷӯҳ ба ман нигоҳ мекард. чанд муддат пеш худи ман низ дар чунин мавқеъ будам ва Эдди Альварес ба ман дарси хуб дод. акнун фикр мекунам ки ман ба монанди Эдди Альварес ба ӯ дарс додам, гуфтааст Гейҷи. хотиррасон мекунам ки ин бори дуюм аст ки Гейҷи соҳиби камарбанди муваққатӣ шуда истодааст. якум маротиба ӯ Тони Фергюсонро шикаст дода соҳиби камарбанди муваққатӣ шуда буд ва баъд дар ҷанг зидди чемпиони доимии бебохт Ҳабиб Нурмагомедов шикаст хӯрд. акнун ӯ дар ҷанг зидди Пэдди Пимблет соҳиби камарбанди муваққатӣ шуд ва акнун боз ӯро муҳориба зидди чемпиони доимии бебохт Илия Топурия интизор аст. ва якум рақами рейтинги онҳо Арман Царукян боварӣ дорад ки Топурия ва худи Арман Гейҷиро ба осонӣ шикаст медиҳанд. ростӣ ман ҳатто намедонам ки нақшаи ҷангии Пимблет дар чӣ буд. ӯ бо Гейҷи на мӯжзанӣ карда тавонист ва на гӯштин гирифта тавонист. ӯ танҳо ки ҷавонтар буд ва аз ҳамин сабаб манаҳи хубтар дошт. Пимблет як партов аст, ӯ ҷангвари топ нест ва ӯ ба Ҷастин иҷозат дод ки чӣ коре ки хоҳад кунад. агар ки дар он ҷо ман ё Илия Топурия мебуд, пас Гейҷи чунин ҷангида наметавонист. агар ки ман бо Гейҷи меҷангидам, пас ман ӯро дар дуюм раунд бо тариқи усул шикаст медодам, гуфтааст Царукян. дӯстон, худи шумо бо ин суханҳои Арман Царукян розӣ ҳастед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. мо боше мегузарем ба дигар хабар. мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес гуфт ки шогирдаш соли 2026 карьераи худро ба анҷом расонида метавонад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ислам 34 сола аст, лекин саломатии ӯ хуб аст. фикр мекунам ки ӯ метавонад 2-3 маротиба камарбанди худро ҳимоя кунад пеш аз оне ки карьераи худро ба анҷом расонад. фикр намекунам ки баъди 35-солагӣ ӯ идома додан мехоҳад, чунки дар сари ӯ чунин фикр аст. ман дар синни 35-солагӣ карьерамро ба анҷом мерасонам, ё вақте ки Ҳабиб гӯяд ки карьератро ба анҷом расон. ин суханҳои ман нест, ин суханҳои худи Ислам аст. ҳозир ӯ гурусна аст ва кори худро идома дода истодааст. ягон сабаб нест ки бояд ӯро манъ кунем. ӯ афсонавӣ менамояд ва ҳақиқатан арзанда аст ки дар рейтинги беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн дар ҷои аввал бошад, гуфтааст Мендес. хотиррасон мекунем ки Ислам Махачев моҳи октябри соли 1991 таваллуд шудааст ва айни замон 34 сола буда чемпиони вазни нимёнаи UFC аст. Махачев ният дорад ки баъди моҳи Рамазон аввалин ҳимояи камарбанди худро гузаронад, зидди ки ҳозирашда маълум нест. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.